дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. Рафтем. тасмими мо ин аст ки имрӯз фақат ва фақат дар мавриди бозиҳои Лигаи Чемпионҳо ҳарф занем, чун иттифоқҳое афтоданд ки агар дар борааш гап назанам ба қавле мекафам. ман чӣ хел дар бораи он гап назанам ки яке аз беҳтарин футболбози дунё дар як бозии муҳим ва он ҳам дар Лигаи Чемпионҳо ҳамагӣ як зарба зана тамом. гап сари Криштиану Роналду меравад ки дар бозии муқобили Порту дар омори худ ҳамагӣ як зарбаи бидуни голро сабт карду халос. суоли матраҳ ин аст ки ба ҳамин аҳвол шумо боварӣ доред ки Ювентус метавонад то финали Лигаи Чемпионҳо равад? ман не. ҳоло дар Аврупо раванди кори Андреа Пирлоро муҳокима мекунанд ва ҳадс бар он мезананд ки ӯ ҳоло арзандаи курсии сармураббигӣ нест. Пирло дар ин маврид чӣ мегӯяд? Ба қавле ҳичи. дигар чӣ гӯяд охир? бо як дастаи камбаҳои Лигаи Чемпионҳо ки мушкилӣ дошта бошӣ, пас гуфта метавонем ки баъзе ғолибиятҳо натиҷаи машаққати худи бозигарон аст ки ҳар якешон дар мавқеи худ яке аз беҳтарин футболбозони дунё ҳастанд. на система ё сихемаи пинҳонии Пирло ки нав ба майдони муборизаҳои мураббиён ворид шуд. ӯ гуфтааст ки баъди голи португалиҳо хулас Киеза голи ягонаи Ювентусро заду ҳисобро 2-1 кард ва ин чун гулҳои наврӯидаи баҳор ба қалби мухлисон андакак гармӣ барои оянда ворид сохт. хулас беҳтарин бозигари дастаи Туринӣ як зарбаи бегол заду дар маҷмӯъ даста як голи умедбахш дигар ҳеҷ кор накард. гуфти бобои ман ҳамин футболбози зури дунёяш ки ҳамин бошад, гузаштам аз баҳри футбол. Муйсафеда чӣ мегӯӣ дигар? бозии дастаҳои Борусия Дортмунд ва Севильяро дидед? мешавад ки ин тавр гӯем, бозии дастаҳои Севилья ва Ҳоландро дидед? хулас Ҳоланд 2 гол зад ва бо як голи ба қавле дархотир ҳисоби бозиро 3-2 ба нафъи дастаи олмониҳо ҳамунам дар замини Севилья ба анҷом расониданд. ҳамлагар бояд мисли Ҳоланд бошад дӯстон. шумо бозиро як бор дигар тамошо кунед ва хоҳед дид ки анқариб ҳамаи ҳамлаҳои дастаи Борусияро Ҳоланд созмон додааст. акнун Ҳоланд медонед ки аз кӣ миннатдор аст? аз бозигари дастаи ПСЖ Мбаппе, на аз ҳимоятгорҳои ба қавли ноӯҳдабарои Севилья. ӯ гуфтааст ки ман имрӯз мехоҳам миннатдории худро ба Мбаппе баён намоям, чунки ман дирӯз вақте хетрики ӯро муқобили дастаи Барс дидам, ин ба ман нерӯ ва ба истилоҳ мотиватсияи иловагӣ дод, гуфтааст Эрлинг Ҳоланд. ҳоло ин охири кор нест ва оянда мебинем ки Ҳоландро чӣ интизор аст. мегӯм дар бораи бозии ПСЖ ва Барс ҳам гап занем ё ҳуҷҷат нест? агар ки мехоҳед ҳарф занем, пас онҳое ки ҳоло 18 сола нашудаанд хоҳиш мекунем аз назди экранҳои телевизион канор раванд, чун як су ҳисоби бозӣ барои ноболиғон мувофиқ нест. ҳам гапу калочаҳое ки дар ин маврид ҳоло дар шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезананд. хулас бозии дастаҳои Барс ва ПСЖ ба нафъи парижиҳо бо ҳисоби барои Барс бузурги 4-1 хотима ёфт ва 3 голи дастаи парижиро Мбаппеи дӯстдоштании фаронсавиҳо зад. месси фақат аз бозии ситораи Париж ҳаловат мебурду як голҳои Мбапперо бо ангушт мешумурд. расонаҳои иттилоотӣ як сарлавҳаҳое монданд ки ба қавли рӯзҳо как будто Барса бо бохт муқобили ПСЖ Каталонияро аз даст дода бошад. ПСЖ Барсро торумор кард, ПСЖ Барсро кушт, ПСЖ Барсро хурд. чӣ? Барс бояд бой надиҳад? магар онҳо махсус ҳастанд? бовар кунед дигар ба суханони сармураббиҳо гӯш надиҳам мегӯям. ҳамаш баҳона асту бас. Роналд Куман гуфтааст ки мо ҳоло дар замони дастасозӣ ҳастем ва дар ин бозӣ мо камбудиҳои худро ёфтем ва аз пайи ислоҳи он мешавем. охир маро мебахшеду то кай даста месозем? ана ман ана карда Месси ҳам аз даста меравад. боз баъди ӯ баҳонаҳо тайёранд. чӣ хеле ки Реал баъди Роналду ҳоло ҳам даста месозад. ин бозӣ ба қавле ҳам ту бозӣ набуд. инро ҳам ҷанг гуфтему ҳам туй. ҷангаш ҳамин ки бачаҳо қаҳрамони асосии бозӣ Килиан Мбаппе бо ҳимоятгари дастаи Барс Жорди Алба ҳам ба қавле гапҳояш гурехт. дар як бархурд ҳимоятгари дастаи Барселона Сержиньо Дест бо Килиан Мбаппе ба қавле кашталгирӣ карданд. дар охири бозӣ Сержиньо Дест ба сифати узрхоҳӣ назди Килиан рафт, аммо Мбаппе ки 3 гол заду нозу бозораш дар осмон буд, узри Дестро қабул накарду гуфт ки назди ман набиё, гир дастонатро. ин албатта ба Алба писанд наёмад ва гуфт ки ӯ узрхоҳӣ омадааст, камтар одам шав. аммо дар ҷавоб аз Мбаппе чӣ шунид? фаронсавӣ бо Алба рӯ оварда гуфт ки ман туро дар кӯча хоҳам кушт.
یعنی امباپه البا رو با جنگ 1-1 دعوت کرد. اگر همین جنگ رو تشکیل کنند کی غالب می شود؟ گمانم البا رو امباپه کشتنش یک سوی است، خوردنش ممکن. میداند این بازی چرا اینقدر سرجنگ و جدی شد؟ این فکر من است و ما رو به خرافات پرستی محکوم نکنید. این بازی رو در میدان کامپ نو رزمگر شکست ناپذیر و مشهور UFC حبیب نورمگامدوف تماشا داشت. همین چی خاصیت دارد؟ چون میگویند هر جا رستم دستان است اونجا حتما پهلوانی است. یک حبیب با تنهایی در همین بازی کاری را کرد که حتی سامانه رسمی دسته بارس با او با جنجال برخاست. او پیش از بازی در صفحه توییتر خود نوشت که در راه به سوی کامپ نو PSG با پیش گفت و با اصطلاح خشتگی حالا مادرید رو ایلوه کرد. او مخلص دسته ریال است که در جای شهر میداند که با شهر و محاکمه آمد. صحیفه رسمی دسته بارسلونا صحیفه باشگاه کاتالونی در جواب به گفته‌های حبیب نوشته است که تو باوری داری حالا هم برای عوض کردن دیر نشده است. حبیب به نوشته‌های صحیفه رسمی دسته بارسلونا جوابی دقیق نگرداند، ولی با یک اشاره دیگر در استوریز اینستاگرام خود یک نوع جواب به نوشته‌های باشگاه نیز گفت. او نوشت که امباپه خطریک مبارک و این هم به دروازه بارسلونا. بعدا امباپه پیراهن خود را با سویدست بر رزمگر داغستانی که مهمان مخصوصی پاریژا در کامپ نو بود تقدیم کرد و حبیب عکس دیگر را در صحیفه خود با سابق دروازه‌بان دسته گرزمانی و دروازه‌بان فعلی دسته PSG کیلور نواس رسانه‌ای کرد و نوشت که جفتی مادریدی همکنون پیراهن که امباپه با آن 3 گل زد در دست حبیب است و در قطار عکس‌های صحیفه اینستاگرام حبیب عکس دیگر پیدا شد که در رفت بازی ژرار پیکه از همین پیراهن قبیده می‌خواهد امباپه رو منع نماید. داغستانی بالای او نوشته است که برادر پیراهن رو سرده و الکی در دست من است. خلاص با غم و اندوی کاتالونی ها همان روز حبیب یک باری با قول زیوتی شد، مثل که در میان کلی رزمگران UFC او یک بار زیوتی است. دوستان، برای تماشای ابزارهای فوتبال اروپا شما می توانید با کانال فوتبال HD که سیلکای آن رو من در جای شهر گذاشتم ابونه شوید. ما سری وقتی و فوری ابزارهای چمپیونات های قاره اروپا رو پیشکش شما میکنیم. با همین تمام، تا دیدار، خیر.